نومون حسنов муҳандиси нафақахӯр аз шаҳри Хуҷанд аст. Вай таҷҳизотеро ихтироъ намуд, ки таомҳоро дар ҳолати гарм, яъне мӯътадил нигоҳ медорад. Таҷҳизоти вай мӯътадил 4080 ном дорад. Онро дар фосилаи 1 ҳафта сохта ба истифода дод. Идеяи сохтани онро дӯсташ, ки дар ошхона фаъолият мекунад, ба вай гуфт, зеро имрӯз тарабхонаву ошхонаҳо ба ин гуна таҷҳизот эҳтиёҷ дорад. که مدیر آشخانه هستن از من خواهش کردن که یک تجهیزات سازیم که خوراکی تیار شده در مدت حالت گرم ایستاد. مثال که میگم آش پلاو رو که در آشتان تیار میکنه، آش که خنک شد اوجا هم مزهش تغییر می‌یابد، هم نمودش دیگه میشود. اگر اون خواستن که اگر همون حالت آش در طوری معتدل 40 تا 80 گراد باشدگر استدگر هم باش صفتش گم نمیشه. بعد فکر با هم دارم که من این تجهیزات من استو یک من قسمی برقی همش به هم پیوست کرده همین کار ساختی. таҷҳизоти мазкур аз сим, элементи гармидиҳии барқӣ, терморегулятор, термометр ва аз дигар таҷҳизотҳои барқӣ иборат аст. Зеро вазифаи асосии ин таҷҳизот тамоми хӯрокҳоро дар ҳолати аз 40 то 80 дараҷа нигоҳ медорад. Дар мавриди оши палави миллии тоҷикон онро аз кӯҳнадам шудан пешгирӣ мекунад. این من بالا تختش این نرژیویکه اوهانی زنگ نزننده بعد الیمنت های داخلش من تن ترمستات ترمداتچیک اطرافش با موادی گرمی نگاه دارنده سیکلواته پوشانده شده. این قسمش مایه میکند این من برق را پیوست میکند حرارت رو معتدل نگاه می‌دارد. من این اسباب حرارتی داخلی و نشون می‌دهد. таҷҳизоте ки оши палави миллии тоҷиконро ба кӯҳнадам шудан ва хунук шудан имкон намедиҳад 1 метр буда барои 80 сантиметрро ташкил медиҳад. арзиши сохташудаи он наздик ба 3000 сомонӣ мебошад. имрӯз таҷҳизотро ки мӯътадил 4080 ном гирифтааст, ба яке аз ошхонаҳои шаҳри Хуҷанд барои истифода доданд. ошпазҳо аз фаъолияти он изҳори қаноатмандӣ мекунад. Hozir 1 hafta shud. Ina man farmoyish dodam in ustova. Chunki oshxona va osh mepixtagi jomo deki mana in kuxnyamo sal durtaray har safar ki osh ki mekishdagi vaqtim oshavad yagala vaqti ki oshpaz mebrovat holoki yakkas unju band meshad ta ovardi ki vay karn chunki vay osh garb shunashakor injanda har yak taoma temperaturni rejimashur nashakor osh xunuk shavad va osh asxurdagi naxurdagi behtar baroy hamin як вай омад ки ҳамина чӣ хел кара ҳам кормаи осон кунем коргаромаи коршаги ки вай кунем дастша холӣ кунем ҳам оши палови мо ёки гарму доғ ёки мижозаво рафта расад меҳмонҷонако киди маслиҳат када ҳамина як ойкара биромдем ки ҳамин хел шавад агар ҳама ҷиҳата ёки фоидашай ҳам меҳнати повур кам мешад ҳам шумораш кам мешад ҳам ки таом миҷозаво вақтшан гарму доғ рафта мерасад аз ин ҳама манфаатдор мешад. Нӯмон Ҳасанов аз зумраи нафақахӯрони ихтироъкор аст, ки вақтҳои холигии худро ба корҳои эҷодии технологӣ мегузаронад. Ба қавли худаш вай ҳангоми сохтан ва дар амал татбиқ намудани идеяҳои худ истироҳат мекунад, зеро хасташавиро эҳсос намекунад. бо ин амал барои пешрафти ҷамъият заррае бошад ҳам саҳм мегузорад. Фаъолияташ ҷудо наст. Температурае ки яхел то охиришеге ки яхел меистад. Ин то бороге ки ош кам шудан гирад, худаш релеш кор мекунад, ама энергия, электроэнергия камтар сарф мешад, тезтар куштаге ки вай мекунад, ҳамон вақтанда температураи ош яхел ки шуда меистад то охириша. Намешад ки ин охираш рафта хунук шуда через микроволновка ки вай миҷозба намереду, а ҳаминҷа худаш температура яхел ки рафта мегирад то охириша. Мо ҷудо хурсанд. ҳамин ки таҷҳизоти нава ки аз кор фаҳмдорам ҷудо хурсанд. таҷҳизоти мӯътадил 4087-мин ихтироот ё худ навоварии нафақахӯри пешсафи шаҳри Хуҷанд Нӯмон Ҳасанов аст. Аз ин пеш вай таҷҳизоти испандудкунак омода карда буд, ки он
барои пешгирӣ намудани бемории сироятии коронавирус мусоидат мекард. гузориши Мафнушкурова, Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоотии Хабар.